ҳоло мо дар назди боғи курӯши кабир дар пойтахт қарор дорем ва дар ин ҷо ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ шурӯъ шудааст. дақиқан фурӯши ярмаркаи либосҳои мактабӣ дар ин боғ дар ҳоле шурӯъ шуд ки як рӯз пештар вазорати маориф ва илми Тоҷикистон рӯзи таҳсилро муайян кард ва ҳамин тавр хонандагон метавонанд рӯзи 17 август ба дарс фаро гирифта шаванд. дар синфҳои 2 ва синфи 11 мувофиқи нақшаҳои таълимӣ, мувофиқи стандартҳои таълимӣ дарсҳо 45 дақиқаи давом меёбанд ва дар синфи якум давомнокии машғулиятҳо 35 дақиқаро баш мекунанд. ин анъана аст, ин анъанаро вайрон ҳам намекунанд. ин анъана ёки меъёрҳои қабулшуда дар ин сол низ ба пуррагӣ риоя карда мешаванд. лекин боз баъзе ҳолатҳои дигарам шуданаш мумкин аст. шояд ҳолатҳое шуданаш мумкин бошад ки ҳамин пандемия ё ин ки ҳамин бале мавҷи дуюми он ёки мавҷи сеюми он оғоз шавад. дар ин ҳолат дар мувофиқа бо ситоди ҷумҳуриявӣ шояд ки вақти баргузории машғулиятҳоро дигар кунанд ёки камтар кунанд, ба зергурӯҳҳо ҷудо кунанд. лекин инҳо дар айни замон не. шурӯъи соли нави таҳсил аз 17 август дар ҳоле аст ки бархе волидон мегӯянд беҳтар буд хонандагон аз 1 сентябр ба таҳсил фаро гирифта шаванд, ҳарчанд онҳо зиёд пойфишорӣ намекунанд ки фарзандонашон аз таҳсил канор монанд. хай барои эҳтиёти мо дистансиони хуб ҳастанд, лекин бо дарс равем ба мо бештар мехоҳем ки дарс равем. хонданам нағзу бо агар ки вазиятҳо ҳаст касал ҳаст аку бо беҳтар бо хонадам мешад ки хонан ёд гиранд. дар ин муддат хело ҳам худро эҳтиёт ҳам намудем. хубтар буд ки ба дарс шурӯъ мекардем. вазорати маориф ва илми Тоҷикистон сабаби 2 ҳафта пештар шурӯъ шудани соли нави таҳсилро ба барвақттар тамом шудани соли хониши 2019 ва 2020 медонад. зимнан аввалҳои моҳи май бо сабаби паҳн шудани бемории коронавирус аз ҷумла дар Тоҷикистон дар тамоми мактабҳо ва муассисаҳои томактабиву миёна таҳсил муваққатан қатъ шуд ва баҳои хатмкунандагон вобаста ба чорякҳои гузаштаашон гузошта шуд. ҳамчунин гуфта мешавад ки хатмкунандагони синфҳои 9 ва 11 имтиҳони хатм наспориданд. Сарвинози Рӯҳулло, Амредин Олимов, Озоди, Душанбе.